ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Имрӯзина мавзӯъ мо дар бораи обхӯри занбӯр меравад. Мана нигаҳ кунед то мо ваи хонамо дар ин як сатилба об андохтагию болошба амин ранги зарде ки шумо мебинед то ин пеноплексин хафак аст ку пӯк ина мехелака мондаги ин як как як поплок бо яка кор мекунад. Ин занбӯр онсуд боли ҳамин ба вақти аввал ябор шишти сода ранги вай бо ин аэропорт ба ин ранги машаку аэропорт бо яка онсуд боли ябор пӯк ба ябор шишти сода сони фронда сони вайшон мехӯрад обашон мехӯранд. Агар пӯк агар набошагар занбӯр вай ба дарини оба ғалтида сода ғарқ мешуду мемӯрад. Айсо мехелак ман ина болошба пӯк камондагӣ ана шумонам занбӯр агар шумо ҳаку намонитон дигар ҷо рафти сода ёфта мебиёд обашаю, лекин наздикӣ набошагар беҳтарин мешавад ки ҳам ҳисоб ки растияни нишон наздик мешуд, ҳам айку энергия вай мешавад, камтар сарф мешавад. Барои ҳамин шумоам ҳаракат кунедон ваи хонатон ба даруни хонатон ба наздикиҳо ва якта мехелак вадапой ташкил кардако ки занбӯр ҳавои хунук ба ҷои дурба наравад. Занбӯр вақте ки ҳавои хунук ба ҷои дурба меравад, обо хунук дар оба ғалтидага мемӯрад. ё мана мисол паррандаҳо мечинад, меқипад. Барои ҳамин ҳаракат кардакор занбӯра ҳама чизаш ҷои як наздика дошнаштако. Барои ҳамин мо хонумо мехелак карда якта вай ташкил кардим, вадапой ташкил кардим. Ин сатила мо 15 литр об мебарад. Ана ина болашон мехелак пӯка мондаги ман. Ин пӯк как як поплок бо яка хизмат мекунад. Об агар паст фурдаган инам паст фурда мегирад. Бо вақте ки бо обаш пур мекунем бо инам рӯи об мебарад. ҳозир ҳавоҳо салқинтар кай, оби моя расходаш сари камтар мешавад. Лекин вақте ки ҳавоҳо чанд қадар ки гарм шавад, расходи об бисёртар мешавад. ҳамон вақт ба як рӯз ба як бор пашти штук пур мекардем мо ҳамин сатила моя. инҷанда вай дигар занбӯро вай тарафаш офтоб сали камтар мерасад кай, сали ҳаракатшон сустар. ҳамин яшки занбӯрам агар имконият бошад ҳаракат ки сода тарафи болон ё кунон монанд тарафи офтобро офтобчохҳои истодага ман хелак ноиси ман ин тарафо нигоҳ кунед, ин тарафаш тарафи офтобан истодааст. ин тарафои ҳаракатшон ваҳои занбӯра бисёртар мешавад, чем ҷои соява. Ин тараф саҳар меброн кор мекунад. ин тараф вақте ки офтоб мерасад камтар гарм шудага сони мебарад эснангиҳош. Барои ҳамин ҳаракат кунедон тарафи офтоби мондан ба занбӯр развиташ нахтар мешавад. ҳамин канал ба подписатсия кунедон, лайк ва комментарии худтона фаромӯш накунедон. дастгирӣ кунедон ҳамин канала. Хайр, то видеоҳои оянда сарбуланду хонобод бошедон, бинандагони гиромӣ.